Hamadon Production Firka Qisai hayoti talx Як ҷавон духтарак ҳезора гирён пешим омад гуфт раи ҳаёт макун кадам нафас дарун даромад ба ранги зард ба чашми ҷор ноумедая ҳаёт ба ишқ бовар кардам гуфтак не ки ишқ чашми дарм дод мега дарди мара худовам фақат медонад тамом ки гумроҳ мондаги бадам ё ки васвасаи шайтон як ба як қиссара нақл кард мега ишқ местай ҳавас ман хофия вазн сохтам овардам мишрӯи қоғаз Тараки 17 сола айём мегалҳои ҷавонӣ ай худо талаб мекард ки ба дӯст доштам расони рӯзто рӯз наздик ба ҳам чӣ доранд парвои дунё баъди дар сайхона дур то ки набинанд ҳамсояҳо модари бемор да хона падараш партофта рафта якава апа бехабар фикр доранд ки ӯ дарса интернет дарси ӯ вомегзарад дар қадди ҳар кӯча форма пӯшишам дигашид мини юбка сари личай баъди кӯча оста оста духтарак хонара вахшидай бача ҷудоӣ наметонист гирифтаи фарши парвадаҳои дурӯғ ки духтарака мегирам та бача масти нашада хона мегуфтар механдида духтару бача то хагида байн медуроя шайтон да дили ҳар дадирома то ки кune кори ҳаром духтаракам кадай маст мега мекуне мо маишат саҳар хестай ай хоб бача нест кун кадай духтариша доду фиғоноа ба хона ҳаёт барнам мегарда пешаи кори ҳаром бояд фикри хуб мекарда ишқи пок ба кӯчаву ба ҳар хонара намерава ҳар дарди инсон гум мешад духтарит барнам мегарда фикри хонаву оча набуд доштан орзу умед духтарак матӯй кунам ки бибинаву бахти сафед ба чашмои хираш модар духта буд кирдая рӯзии тане фарзанд ба модар ҷомаи ғам медӯзад духтар фикр даоли чӣ мегумад ахешута бурбадии кори бади ма кӣ мешавамада ғамхор обрӯи якам фамада пеши ҷуроҳош чӣ меша агар матӯй накунӣ мумкин биган мафоиша шахсе ки ҳаётша сӯзон чор модураи духташи ку дӯстори ҳои аввал ҷанг мобайни ҳамдигар шид раи бадқисмати тахрӯзи сафед ма сиёҳ карди ваъда доди мешем хушбах ҳама қадар бидаг марди и қадар рӯзои сахта қати тима кадам то хат фаромӯш накун духтар мегада бадам ҳастай кӯдак да пеши бача духтар ғалти наход дилит насӯза ай хуни ту ай тифл да бадан ҳаст 56 рӯза биё ҳарду бонем якҷома дига ки да дар корам ба фата биром ай хонаҷоно чаи духтар дорам армонда дилш набона бина тӯи арӯси ма нафама кори хато ма нахӯра бо афсӯси ма маслиҳат тамом ман мешам домоди оча духтарак хӯрсанд мега ҳам келин ҳам мешавам оча барои ободии тӯй хонара мебонам ба қарз хоҳарам хушбахт шава сӯ мешава хандидака чанд рӯз пас бача занг мезана биё кунем маслиҳату арӯси ман мешай ҳам пешай тӯй гирӣ насиҳат бача дар порос наместа бо ҳамун кайф масти наша дорӯи марги кӯдак маҷбури духтарам меташа духта беҳуш баъди як рӯз хес ки ҳаста бемор хонада баъди модар кӯдак нешта ҷояш сохтам ғамхона ишқи пазолам ҳамӣ буд гузарондам рӯзои сахтай худо талаб дорам ҳеҷ ғам набина ҳаёти талх